Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастедон. Духтаро, имрӯз влоги худам аз пухтупаз сар мекунам. Ҳозир як намуд хӯрок тайёр мекунам, духтаро, ба мисли ленивые голубцы. Обычные голубцы, кӯдакои ман он қадар нағз намебинанд, барои ҳамин ман ленивые мекунам. Инҷа ҳамаи сабзавотое аз чорка мегузаронаму, ҳам хеле аз тубдарош, баъд просто фаршу биринҷ омехта карда мемонам. Болои зажаркашам аз ҳамин смеси ки ҳозир ман карда истодам через чорка ҳамаша мегузаронам, ку аз қисми пиёзу караму баъд чи сабзӣ камтарак алоҳида мекунаму, якта помидор кати зажарка мекунам, болош ба камтарак оби ҷӯш, баъд мечинам ленивые голубцаҳомо. Вале ман бо дар охири видео мемонам нишон медиҳам. Ҳанам хеле агар ки фаршаша зиёдтар кунед он чӣ намешад, хеле мулоим шуда намерад. Но ман худам гӯшта фарша нағз намебинам, барои ҳамин анима бисёртар овощи мешад. Барои ҳамин анима хеле мулоимтар мебиёд. Оҳистак ман бояд чӣ кунам, кашам табақчава, баъд ҳам поворот карда переворачивать кардан дар кор аз поён болоша ҳамин ҳолат беям. Ман бисёр чӣ мекунам, эҳтиёт шуда мекунам ки чтобы хеле ғалтида наравад, мулоим шуда развайд нашавад, дар разваливаться накунад. Лекин фарш агар ки шумо бисёртар андозитон чӣ мешад, мустаҳкам меистад. Ҳамаша ҳамин аз чорка мегузаронитон, чӣ овощи ки доритон, чӣ овощи нағз бинитон, сабзавотҳоё. Баъд карама агар ки амин ваятон бошад, насадкаи чоркатон туғри биёд, агар борик реза кунад мешад. Ман ки насадкаш туғри наомад, просто реза мекунам ман. Ана баъд биринҷ всё как обычно дарни голубцы. Ман бисёри вақт дарни голубцы ваям ман чи сабзи аз чорка гузарондагӣ, баъд картошка меандозам, бисёриҳо просто амин фарш биринҷ чи сабзи хай приправа ягон вай меандозам, помидори аман бошад бо картошкаи сабзиам низ аз чорка гузаронда меандозам. Начинкаҳои любой голубцы бада, чи фаршированный перцы, чи голубцы с капустой, ҳамаша меандозам. Дар сифтели ки он баям. Ана хеле духтаро, вақте ки ман кор мекунам, духтаро, ман ҳозир шумо ба мемонам ки ман чиша гӯш карда кор мекунам, барое ки кори мо ҳам хеле кор аст ки умуман ҳама кор қиин асту, лекин кори мо ҳам морально қиин аст, гӯем одам монда мешавад, зиқ мешавад. хулоса гап ки дар аввали кори ман то директори компанияи Фабелик шуданама, то маоши хуб гирифтанама, ман чӣ қадар мушкилӣ мекашидам. Лекин фақат ҳамон одамое ки аз нол худашона бардоштагӣ ҳастанд, гӯем аз нол даже аз минусози ман ҳамин ҷиҳати ҳамин ҷое ки ман ҳозир гӯш карда истодам, шумо мемонам як бор гӯш кунеданда, шумо ҳам низ чӣ қадар гапҳои таъсирбахш, чӣ қадар историyaҳои беҳтарин, ҳамин гуна историyaҳо мана чӣ мекунад, вдохновлять мекунад. баъд ман бо зиёдтару зиёдтар қувват гирифта кор мекунам. худо базор бор шукр, худованд мана ҳамин қадар вақт қувват додагӣ аст ки ман ба ҳамин зинаҳои баланд баромадагӣ ҳастам, маошҳои хуб мегирам. духтаро, аз хона набаромада зани хонашин бо мана худо ба шукр ки 3 фарзанд дорам. ин хел маоши ки ман мегирам бисёриҳо орзу мекунанд, гӯемам мешад, барое ки хай бисёриҳо мегӯянд бисёр гап мезанӣ зарплатат, агар ки зарплатат он қадар мебуд, то кимчи мехардию, чизе мехардию, фалон мехардию, харидан ба мехардию. духтаро, ҳама ба ягон плани худаш аст. хел гуфтан ҳам аз рӯи одоб нест. Мисол ту қадар маош мегирӣ, ҳамин чиза нахариди, хай может быть ҳамон чиз барои шумо заруртар бошад, барои ман чизи дигар муҳимтар аст. Мисол ҳамаи планаш ҳар хел аст, барои ҳамин ана баъд ҳозир монам шумо гӯш кунеданда ин суханҳоя. Ҳама вақти пухтупаз ман ҳамин хеле видеоҳоям мемонаму, баъд пухтупазам сар мекунам, гӯш карда қувват гирифта. Железный закон человеческой судьбы – это закон причины и следствия. Несмотря на простоту, этот закон весьма могуществен. Он гласит, что у каждой причины представляете.
Закон просто гласит, что если вы будете делать то, что делали другие успешные люди, вы получите результат, который получили успешные люди. А если дар аввали кор духтаро ҳамин хел видеоҳои гӯш кардан барои ман чӣ қадар қиин буд. Мегуфтам чӣ дар кор ҳамин тамош кардан, чизи дар кор ҳаминҳои гӯш кардан. Лекин баъд омӯхта шудаму уже вообще умуман ман фикру ақидароним ҳозир дигаргун шудагӣ аст духтаро. Баробари коркунӣ, баробари зинаҳои баланд баромадан дар ҳамин компания ман умуман дигаргун шудам да. Фикру ақидаҳоям вообще дигар хел шуд. Инҷа ман зажарка кардастам духтаро. Ман зажаркаш ба аллакай биринҷа андохтам. Баъд ёдам базадааст ки ман алоҳида накардам барои вай зирбакчаш да. Ана баъд гирифтам хай биринҷаш кати, лекин биринҷаш кати зирбак кунӣ агар камтар безеб мешад. Ман боз сабзавотҳое гирифта бо чорка карданаш намегуфтаму хел мондам биринҷаш кати. Ана ин вай ман начинкаи ман. Ана томаташам андохтам, помидор. Ҳозир акнун мечинем. Намехел мешад духтаро. Намехел мешад. Баъд агар ки фарши шумо бисёртар бошад, айни шумо хеле сахта ки бо маза меистад да. Ман баки рисаш бисёр буд, овощи бисёр буд, барои мен айни ман мулоима как шудаги аз ман тарелкава гирам бо нӯшон медиҳам. Намехел духтаро. Духтаро на аз Валберис ман ина заказ кардаги будем. Примерно 900 рубл буд, мегар хато накунам. Чанта навистаги буд 27 пара обуви. Ба фикрам ки мебарад гуфтаги буд меё ки 20 ми хоса гап ки ҳамаи обувиа ба сар мекунада. Ман вай тарафа бо обувница дораму, лекин дар онҷа фақат ҳамин ҳозир ки якун зимистон ки аст сапаги там айни шавҳарам бо як дута вайошон месад уже пур мешад гӯем да таги дар ранги вай обувница барои ин негирифтем. Ин бо ман набинед агар болош ба шторка дорад ку ана шторкаш сар метӣ поям ба полностью маҳкам месад. Ина ман ҳозир вай ба медарорам. Чи инҷа кладовка ҳаст, ҳамин кладовка дароварда мемонӣ. Кочаки омадӣ чи тагаша хушк карда, пок карда, щетка карда, баъд дароварда мемонида ба саркак меистад. Анам хеле ай коча даромдагӣ навай курткои бинидам. Замин ба хоб рафта сози бояд раваму курткои ҷамъ кунам. Ин духтарчаам ман инҷа хоб равонадам ҳозир. Духтарои азиз, масъалаи кори мо кор дар компания Faberlic ман сидқан ҳар яктаи шумо ба кор даъват метам духтаро. Бовар кунедтон камтарак мушкилӣ мекашидон дар сари кор, дар аввали кор. Баъдан ба худ раҳмат мегӯедтон, худо ба шукр мекунедтон ки ҳамин қадар кори беҳтарин ба омадагӣ ҳастедтон. Дар аввали кор мушкил аст, албатта ҳамаи корам хел аст, лекин кори мо беҳтаринаш ҳам ки аз хона намебироӣ. маҳсулотҳои компанияи мо бениҳоят дастрас аст, нархаш даже бисёри чизо аз магазин ба арзон аст. Ягон гӯем шумо зиён намекашеду, только фоидаи калон мебинед халос. барое ки нарху навоҳои гаронбаҳо надорад. маҳсулотҳои мо зиёда аз 10 000 маҳсулот дорад. зиёда аз 10 000 чӣ қадар аксияҳои калон мешад духтаро, чӣ қадар. Айна ман например кортачае ки давно медидам ҳамон 300 рубл багирифтам. представляете, кортачае ки ҳоли ман шумо аз наздик видео карда нишон медиҳам, бо 300 рубл нархи каталог буд. аз вай бо ман арзонтар гирифтам. ҳам хеле скидкаҳо шуда мемонад ки худатон ҳайрон мешаванд да, чӣ хеле арзон гуфта. част ҳам хеле скидкаҳои калон мешад. баъд обувие ки ҳозир сезонаш нест, мисол наподобие босонож ки там туфелки, ҳамин хеле чизо арзон шуда меистад да. ман чанд қава ман гирифтам 500 чанд рубл нархи каталог, боз ман 26% аз вай арзонтар гирифтам. представляете да чиқадар. инҷа ман духтаро яки худам ба мин доширака тайёр мекунаму аз ҳама ба ҷои мехӯрам. намедонам барои чӣ ки бисёри вақт ҳам хеле танид да доширак ба. занҳои азиз, ҳар яке шумо сидқан ба компанияи Faberlic ба кор даъват мекунем. корро ба шумо ёд медиҳем. омӯзишҳо ҳамааш бепул аст. аз шумо фақат ҳамин камтарак сабру тоқату вақтҳои холигитона ба ҳамин телефон сарф карда, мисол камтаракам бошад, барои кор омӯхтан меҳнат кардан аст. тамом ягон ҷои қинӣ надорад. фақат ҳамин телефон дар даст, камтарак вақти холигӣ, мисол ҷои ҳамин видеоҳои нодаркор тамошо карда шидан ба ҷоҳои ман бовар дорам ки бисёр манам хеле будам кино тамошо мекардам ё ки ягон ютуб медаромадам, ягон видеоҳое ки просто так барои вақт гузаронӣ тамошо мекардам. хулоса гап ки ба ҷои ин метавонедтон ки шумо аллакай соҳиби бизнеси беҳтарин шаведтон. ба ҷои ин метавонедтон ки шумо ояндаи фарзандонатон дурахшон кардан сар кунедтон, барое ки рӯз аз рӯзу моҳ аз моҳ, сол аз сол бизнеси шумо калонтару калонтар мешавад, маошҳои шумо баландтару баландтар мешавад. барои ҳамин
همین وقتای خالیتون عقلا کم ترکم باشد برای کار آموختن یادگیریتان صرف کنیتون. اگر یک گله پیشروی کلان در زندگی خودتون میشد، در زندگی فرزنداتون آینده میشد، آینده فرزنداتون هم صاحب بیزنس بهترین میشد، برای که مادرش علاقه مهنت کردگی است در وقتش و آنها نیز علاقه به شما رحمت میگن که اینقدر حیاتی خوب ما دادی گفته، برای که کار دخترها بهترین است. برای همه یک است کار، نه که برای یک است یک خیل برای دیگر کس دیگر خیل. من همین برای بلاگر بودگی اما بسیاری میگن که شما بلاگر برای من پیشرفتگی هستید. زنهای عزیز، من ابوچنی به حد نال گذراندم دینه واسه من بنویسید. من برای شما همون آموزش میپرتم، شما یک بار گوش کنید. من چه خیلی بلاگر سگی هستم، همه استوریامو نقل کرده دادم برای کماندم دینه. چخل کردم من با قلوی بلند با فبلیک آمادگی هستم. باور دارم که بعد وی آموزش گوش کردنتان شما هم نیز ژلانی کلان پیدا میکنید که کارگری کمپانی فبلیک شوید. رحمت کلان دخترها برای توجهتان، رحمت کلان برای دستگیریتان. همین نمره واتساپی من میتونید که لبای وقت نویسیدن، من با شما حرکت میکنم تا سر جواب بدم.